салом алайкум дӯстон бинандагон ва мухлисони дилмии шабакаи Сафархон ТВ. бародарон, рӯзи алек шумо бахайр ва шодӣ бошад. дар навори имрӯза гулпартоӣ бо узорни валик худо хоҳад намехонара гул мепартоем инав шпакловка кардагӣ ва эмулсияи сафед задагиай. гулмо гули номери 10 гули семичка цвети сиёҳ хатимия ранг тайёр кардагӣ заправка кардем. худо хоҳад гул мепартоем, далшинавор мекунем, пешкаши шумо мегардонам, дастгирро фаромӯш намекунем ва чойчавам лайкора мемонем. ва касони дар хирематҳо маъқуле метавонанд дар ватсаби мо бинависонанд. нашоти нарх наво суҳбат мекунем ва гулҳои фурӯшиам дорем бародаро. ина бародаро гулпартоиро полни тамом кардем, лак зарҳашам задем. ҳозир тараи хона ва касони дар хирематҳо маъқуле метавонед дар ватсаби мо бинависонед. нашоти нарх наво суҳбат мекунем ва дастгирро фаромӯш намекунем бародаро, лайкора мемонем ва дар канал обуна мешавем. гули номер 10 гули семичкаи лак заргаи ҳозир камтар тарай. ва худованд нигаҳбон бошад як шуморо бародаро. панотон ба худо то навораи ояндаи Сафархон ТВ ра.